салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Иштирокчиёни ҷоми ҷаҳон ба даста ҳамроҳ мешаванд. Милан хоҳиши харидани Дестро дорад. Депай шояд ба Италия кӯч бандад. Хави ба Кесе шонси бештар хоҳад дод. Барселона ба бозингари бразилӣ чашм андохтааст. Ин ва дигар хабарҳои ҷолиби дастаро имрӯз мо дар навори худ ба шумо мегӯем. Чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед, мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, имрӯз бозиҳои даври якчорфиналии ҷоми ҷаҳон оғоз мешавад. Нидерланд бо Аргентина ва Хорватия бо Бразилия барои ба полуфинал баромадан имшаб мубориза хоҳанд бурд. Ба фикри шумо кадом мунтахаб муваффақ мешавад? тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷоми ҷаҳонро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $100 бо промокоди Барса ТЖ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. мунтахаби Испания дар ҷоми ҷаҳон бозиҳоро бо муваффақият оғоз кард. онҳо Коста-Рикаро бо ҳисоби калон шикаст дода умеди калоне ба дили мухлисон ҷой карданд. дар даври сеюм онҳо ба Ҷопон шояд дидаву дониста бохтанд ки ба плей-офф бо Бразилия рӯбарӯ нашаванд. хулоса аз гурӯҳи худ аз ҷои дуюм баромаданд ва рақиби онҳо Марокко шуд ки ба ақидаи аксари мухлисон дастаи сатҳаш пасттар аз Испания буд. охир инҷо ҷоми ҷаҳон аст. ягон дастаи заиф ба осонӣ то плей-офф намеояд. Испания ҳангомавор муқобили марокашиён ноком шуд ва бо сари хам мусобиқаро тарк кард. дар ҳайати мунтахаби Испания бештар аз ҳама бозингарони Барселона шомил шуда буданд ва чанде пеш хабар баромад ки 7 бозингари каталонӣ кай ба даста ҳамроҳ мешаванд. тибқи иттилои расонаҳо шурӯъ аз 16 декабр Барселона бо шумораи бештари бозингаронаш тамринҳоро идома хоҳад дод. Алба, Торрес, Фати, Балде, Педри, Бускетс ва Гави дар бозӣ бо Марокко иштирок карданд, вале муваффақ нашуданд. Эрик Гарсия бошад дар курсии эҳтиётӣ қарор дошт. пас аз анҷоми ҷоми ҷаҳон Барселона бо Испаниол рӯзи 31 декабр бозӣ анҷом хоҳад дод ва бо эҳтимоли зиёд ҳамон бачаҳое ки дар боло гуфтам дар рӯйхати асосии Хави ҳамроҳ мешаванд. дастаи Ромаи Италия ба ҳамлагари нидерландӣ Барселона мароғ зоҳир кардааст ва мехоҳад аллакай дар равзанаи гузариши зимистона ӯро ба даста ҳамроҳ кунад. Рома мехоҳад Депайро ба таври ройгон гирад, вале Барселона бефоида ӯро аз даста гусел карданӣ несту ҳадди аққал 2 миллион евро талаб дорад. Рома агар ҳамин пулро ҳам додан нахоҳад, пас то тобистон бояд мунтазир монад. аммо гап сари он меравад ки Депай дар Барселона имсол шояд дигар бозӣ накунад. ӯ айни ҳол бо мунтахаби Нидерланд дар Қатар баромад дорад ва баъди анҷоми мусобиқа яке аз онҳое мешавад ки дастаи каталониро дар зимистон тарк мекунад. умуман ҳамин мавсим Депай дар Барселона бозӣ накард гӯямам мешавад, чунки ҷароҳатҳо ба ӯ монеа шуданду ҳамагӣ 3 бозӣ ба майдон баромад. дар тими миллияш бошад дар ҷоми ҷаҳон бештар майдондорӣ кард ва ҳатто як гол ҳам зад аст бача. бразилиҳо ҳамеша бо сабку усули бозиашон талабгорони зиёдеро ба худ ҷалб мекунанд. мунтахаби Бразилия яке аз дастаҳое аст ки дар ҷоми ҷаҳон қариб ки идораи тӯбро аз даст намедиҳаду нақши ҳамлагаронаш бошад дар пирӯзиҳои Бразилия бештар ба чашм мерасанд. яке аз бозингарони асосии Бразилия ва дастаи Арсенал Мартинелли метавонад ба Барселона ҳамроҳ шавад. тибқи хабарҳо агар Мартинелли бо дастаи лондонӣ ба мувофиқа нарасад, Барселона ӯро тобистон ба ҳаяташ даъват мекунад. Мартинелли худро дар Лондон роҳат ҳис мекунад ва шояд бо дастаа шартномаи 4 сола имзо кунад, вале гап сари он меравад ки ӯ аз диққати Барселона огаҳӣ доштааст ва шояд ин муния ба бастани шартнома шавад. дастаи каталонӣ бо наздикони Мартинелли муносибати хубе дорад ва бо диққат аз натиҷаи ҳунараш назора мекунад. ҳадафи даста дар равзанаи гузариши тобистона ин мустаҳкам кардани хати ҳамлаю ҷалб кардани бозингарони ҷавони бо таҷрибаи байналмилалӣ будааст ки овардани Мартинелли яке аз он вариантҳо мешавад. вале бояд қайд кунем ки даста аз ҳисоби заифии хати ҳимоят дучори мушкилиҳои назаррас шуда буд ва ба ҷои ҳамлагар гирифтани як ҳимоятгаре ки бозии хуб дораду асабҳои Хавиро ором мекунад ба фоидаи кор мешавад. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис доданд бо номи Утка Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тезтарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед.
вақтҳои охир хабарҳои тарки даста кардани Кесе дар фазои футболӣ ба чашм мерасед. худи футболбоз аз вақти ками бозӣ гирифтанаш норозӣ буд ва мехост ба ҷустуҷӯи дигар шарту шароит барояд. дар ин маврид қарори сармураббии даста роли калоне бозӣ мекунад ки Хави низ дар канор намонду бо футболбоз ҳамсӯҳбат шуда ӯро қонеъ кард ки дар даста боқӣ монад. Хави қайд кардааст ки раванди мутобиқшавӣ бо даста барои аксарият душвор мегузарад, вале новобаста аз ин ҳайати мураббиён ба дастовардҳои ӯ эҳтиром мекунанд ва ба Кесе имкони бештари бозӣ хоҳанд дод. дар мавсими ҷорӣ Кесе ҳамагӣ 485 дақиқа дар майдон буд ки ӯро панҷумин бозингари вақти ками бозидошта дар даста сохт. аз ӯ ҳам камтар Белерин, Депай, Пабло Торе ва Пеня вориди бозӣ шуданд. ҳимоятгари амрикоии Барселона Сержиньо Дест ки ба таври иҷоравӣ дар дастаи Милан бозӣ мекунад, метавонад ба таври пурра аз ҷониби дастаи итолиёвӣ харидорӣ шавад. рассонериҳо аз бозии зебояш дар ҷоми ҷаҳон хушҳол шуданд ва ҳам роҳбарияту ҳам сармураббии даста мехоҳанд ӯро бо маблағи 20 млн евро харидорӣ кунанду бозингари асосии ҳайат кунанд. ёдовар мешавем ки Милан аз 1 сентябр Дестро ба иҷора гирифт ва ӯ тибқи шартнома то тобистон шарафи дастаи шаҳри Миланро ҳимоя мекунад. ба ҳамин навр имрӯза мо ба поён мерасад. пайгири мо бошед ва дар ҷараёни хабарҳои дастаи Барселона бимонед.